ассалому алайкум дӯстон ва мухлисони муҳтарам. Як бародар худоиназари Фархорӣ аз Федератсияи Русия бисёр хоҳиш кард, ки бародари азиз як суруди модар мувофиқи талаб пешниҳод кӯ. Марамад суруди модар мувофиқи талаби худоиназари Фархорӣ, мувофиқи талаби Мусулмонҷон аз Сочи, мувофиқи талаби Шоҳрухҷон аз Германия. Марамад сурудо мувофиқи талаби ҳамаи бачаҳои ғариб. Марамад яъму як дона лайки бепула марамад дареғ надоред, биҷақед. Марамад комментариёда бисёртар бинависед. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем. Марамад сурудо барои ҳамаи шумо бародаро, сурудо барои худоиназари Фархорӣ. решаи ҷигарам ёди тадарум очаҷон, очаҷоне очаҷон, дам бадам хоҳӣ бадам ҳази барорум очаҷон. оча доранд дигарон, оча надорум очаҷоне очаҷон, ҳоли ман дар хоки пои очадорум очаҷон. модарум рафте, модарум рафт, модарум рафт, модарум рафте, модарум рафт, модарум рафт, модарум زنده بودی آچجان، قدری تو را نشناختم، قدری تو را نشناختم. سرپوشهای ما